ҳамеша дастгирия фаромӯш намекунем. Подписатсия, лайк ҳама ҷа қилем. дастгири шумо пешравимост. Акай Мансур ҳамира бур бикаш. ина бардаро акай Мансура мо хоҳиш кардем ки ҳамира бур бикаша. ина бардаро рагашави чилоқ пулоқ нест. ҳами биғиз шава, биғизи сари сина бизое гидета 1 тонн вазн мекуна меган. мекашада бардаро галиштани тозай бениҳоят гӯйзурай. то наворанда худо нигаҳбонатон касб кори ҳаматон да барор мехом говгир мада занг бизан бардаро кадоми сиқам говгирай занг бизана. ки мара хоҳиш кардан ки галиштани парто нишон дода будум гусолаера парфта будум гусолаи фурӯшӣ гуфта парфта будум иди тарам дида будан симинталша кати гуфтан ки илтимос ҳамура парто нави занг задан ки ҳамурам парто фурӯшӣ ма гуфтум ои ваё фурӯшӣ нест гуфтум не ки ма бардаро фурӯхтестамш ина хоҳиш кардан нархш 25 000 марҳамат кадоми говгира ина бигира бардаро кадоми да маҳқулай дандон пандонша нишон додум бикаш ҳамусу бикаш усу бикаш бикаш бениҳоят гӯи хубай бикаш бикаш ва ҳичи намега то наворанда худо нигаҳбонатон касб кори ҳаматон да барор мехоҳам то навори оянда бисёр ама гӯи хубша бигирем.